дастаи равшани тоҷикистон таи 2 рӯз боз тамринҳои худро дар варзишгоҳи абдишатаи ноҳияи канти қирғизистон идома дода истодааст. ҳамакнун барои дарёфти аввалин ғолибият дар даври гурӯҳи ҷоми конфедератсияи футболи осиё ва ба даст овардани имтиёзҳои рейтингӣ вориди майдон мешавад. тавре сармураббии даста ғайраталӣ мираҳмадов иттилоъ дод, новобаста аз мавқеи дастаҳо дар гурӯҳ, онҳо омодаанд ки бо дастаи дордой танҳо барои ғалаба майдондорӣ намоянд. ситоди мураббиён айни замон тамринҳоро аз рӯи нақшаи тартибдодаи ин мусобиқот дар як рӯз як маротиба ба роҳ мондаанд. футболбозони даста низ баъди аз даст рафтани имконияти мубориза дар давраҳои баъдӣ изҳори таассуф намуда, иброз доштанд ки барои ба даст овардани ғолибият дар бозии навбатӣ тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳанд. айни замон ҳамаи футболбозон дар ҳолати хуб қарор дошта, ситоди мураббиён имкон доранд ки аз ҳайати асосӣ ва эҳтиётӣ истифода намоянд. ба бозии навбатӣ мо тайёриҳо хуб раста, ба мо шароитҳои хуб муҳайё кардагианд. мо тайёрии нағз дестем ки дар ин бозӣ ғалаба карда баличкаҳои худро шод бигардонем. дар бозӣ мо бисёр бачаҳое буданд ки якум бор ба бозиҳои международи бозӣ карда камтар дар саршавии бозӣ камтар ба эҳсос дода шуданд. мо голҳои тезтар гол хӯрдем. ба ҳар сурат мо имкониятҳои хуб доштем. дар дуюм тайм имкониятҳои худро истифода бурда натонистем. ёдовар мешавем ки бозии дастаҳои равшан ва дордой дар доираи бозиҳои даври сеюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар гурӯҳи И санаи 20 май соати 19 ба вақти душанбе баргузор мешавад. дастаи равшан баъди мағлубият аз дастаи аҳал бо ҳисоби 3-1 ҳанӯз имкони роҳ ёфтан ба давраҳои баъдиро дошт, аммо ғолибияти дастаи аҳали Туркманистон бар дастаи дордои Қирғизистон имкони ҳарду дастаро барои роҳ ёфтан ба даври навбатӣ از بین برد.